сокинони ноҳияи ёвон дар қатори дигар мардуми шарафманди тоҷикистон ҷашни 31-солагии истиқлоли давлатии кишварро таҷлил намуданд. ба ин муносибат дар қасри фарҳангии ноҳия чорабинии идона баргузор гардид ки дар он фаъолони ноҳия, намояндагони касбу кори гуногун, собиқадорон, ҷавонон ва дигар меҳмонон ширкат варзиданд. дар ҷамомат қайд гардид ки тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолӣ барномаҳои мукаммали ислоҳоти куллии сиёсӣ ва ҳуқуқиро амалӣ сохта дар соҳаҳои саноату энергетика, нақлиёту коммуникатсия, кишоварзӣ ва бахшҳои дигар комёбиҳои беназир ба даст овард. аз ҷумла ноҳияи ёвон ҳамчун як гӯшаи зебои тоҷикистони азиз дар ин давра ба дастовардҳои зиёди иқтисодиву иҷтимоӣ ноил гардида тавассути фаъолияти босамари сокинонаш рӯз то рӯз ободу зебо гашта истодааст. қабл аз қисмати фарҳангии чорабинӣ ба 2 нафар корманди соҳаи маориф ва тандурустӣ медали хизмати шоиста дар вазъияти тантанавӣ супурда шуд ки албатта боиси ифтихору сарафрозӣ гардид. бузургтарин ва самимитарин арзи сипоси худро баён мекунам ва боварӣ дорам ки ҳар як шахси тоҷикистон, ҳар як фарде ки нисбати меҳан ватани худаш меҳрубониҳои зиёд дорад, дар рушд ва такаммули ӯ меҳнати зиёд мекунад, аз мадди назари ҳукумати тоҷикистон бетараф намемонад. имрӯз тамоми мардуми сарбаланди тоҷикистон дар гӯшаву канори ҷумҳурии тоҷикистон ва берун аз он ид дорад. таҷлили ҷашни бузурги истиқлолияти давлатӣ, баландрафтани сатҳу зиндагии мардуми сарбаланди ёвон нишона аз он дорад ки имрӯз мо дар роҳи бузург ва дар роҳи дурусти сиёсати давлатӣ қарор дорем. ояндаи тоҷикистон дурахшон аст. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ санъаткорон бо суруду таронаҳои дилнишин ва таҷассумгари истиқлоли кишвар, сулҳу дӯстӣ, ваҳдату сарҷамӣ хотири ҷамъовардагонро болида гардониданд. воқеан маҳз истиқлол имконияти таърихӣ фароҳам овард ки тоҷикон ватани худро соҳибӣ кунанд, давлатдории миллии худро барпо намоянд, суннату арзишҳои хешро эҳё созанд ва зиндагии шоиставу озодонаро ба роҳ монанд. ва мардуми сарбаланди ноҳияи ёвон бо шукргузорӣ аз тинҷиву осудагии меҳани азиз, истиқлоли комили давлат, пайи ободониву гулгулшукуфии диёр саъю талош меварзанд. баҳриддини эмомиддин, Фирӯз Қурбонов, ноҳияи ёвон, махсус барои барномаи таҳлилии хабарии Иттилоъ.